Сабикаҳои тилло дар Тоҷикистон 25% қимат шуданд. Имрӯз 1 грамми он ба ҳисоби миёна $67 нарх дорад. Нархи сабикаҳо ё худ хиштҳои тиллои ченшудаи Бонки миллии Тоҷикистон аз оғози соли равон ба андозаи 25% боло рафтанд. Арзиши сабикаи 5 грамма имрӯз 11 март зиёда аз 4000 сомониро ташкил медиҳад, ки нисбат ба аввали соли ҷорӣ 871 сомонӣ зиёд аст. Сабикаҳоро аз куҷо метавон харидорӣ кард? Бонки миллии Тоҷикистон моҳи июни соли 2017 сабикаҳои тиллои ченшудаи поккоришударо ба муомилоти озод баровард. Бо пешниҳоди шиноснома ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ сабикаи тилло харида метавонад. Дигар ҳуҷҷати иловагӣ талаб карда намешавад. Дар ҳамин ҳол маҳдудияти фурӯш вуҷуд дорад. Ба як нафар 1 кило дар як сол муайян шудааст. Хариду фурӯши сабикаҳои тиллои ченшуда бо асъори миллӣ сомонӣ анҷом дода мешавад.